интизор меравад ки шумораи сафарҳои сайёҳӣ дар ҷаҳон ба 10,78 миллиард расид, ки 74,4% сатҳи соли 2019-ро ташкил медиҳад. тавре амидховар бо истинод ба Синхуа иттилоъ медиҳад, дар ин хусус гузориши рӯзи 10 май нашр шуда оид ба тамоюли иқтисодии ҷаҳонии сайёҳӣ дар соли 2023 гуфта шудааст. соли равон даромадҳо аз соҳаи сайёҳӣ дар саросари ҷаҳон ба $5 триллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мерасад, ки 86,2% сатҳи соли 2019-ро ташкил медиҳад. чунин бармеояд, ки гузорише ки аз ҷониби Маркази омӯзиши сайёҳӣ назди Академияи илмҳои ҷамъиятии Чин ва Федератсияи ҷаҳонии шаҳрҳои сайёҳӣ нашр шудааст. дар гузориш таъкид шудааст, ки шумораи сафарҳои сайёҳӣ дар саросари ҷаҳон соли 2022 $9,57 миллиардро ташкил дода, даромади сайёҳӣ дар маҷмӯъ ба $4,6 триллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико расидааст.